ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Пешай барномаро шурӯъ кардам, бародарои азиз бидроен дар инстаграм обуна шавен, дар канали Юристиҷей обуна шавен, метавонен анамихали навор ё ки ягон савол боша ба мо пешкаш бикунен. Ва як навор як бародар ба мо равон кард дар сарҳади Қазоқистон дар мондиян муҳоҷирои тоҷик. ба ҳамин хотир аз мо хоҳиш карданд ки ҳамин навори ҳавоиёро мо дар шабакаи худмон бигузорем, то ки бибинанд ва муҳоҷироро аз сарҳад бар бигардонанд. Он бародаро дар сарҳади Қазоқистон дармондагиянд ва хоҳиш карданд аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, то ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шаванд. Бародарои азиз, сабр кунед, иншааллоҳ ҳамаи ин рӯзо, ҳамаи ин мушкилиҳо паси сар мешава. Ватан мақсад то чени зуррасаш, то чени айдасташ меомадагӣ ҳамара ҳимоя мекуна ва ҳимоя кардестай. Иншааллоҳ ҳамаш хуб мешава. Бародарои азиз, сабр кунед, фақат назди Худованд дуо кунед. Худованд мушкилои ҳамаи мо шуморо осон мегардона ва аз ана ҳамин беморӣ моро нигаҳбон боша. Худоҳофиз амакаса, навора тамошо кунем бародаро. Нигах Ӯзбекистон дар 2 рӯз 12 та автобус шид. Тоҷики бошад дар иҷа консул омада дурӯға рост мега ин рӯз пагаҳ мардума ҳамаро занг занед гуфта оварда консул Тоҷикистон ягон таш қабул намекунад. Дурӯға фреб карда нами мардуми тоҷика гаштан консул ина дар рӯи замино хоҳай мардам. Нигах илтимос аз шумо мехоҳиш дорем ки Эмомалӣ Раҳмонов як ҳила кунад тоҷикоро бара ки ҳама иҷада мемара. Илтимос ира бино ӯзбеко рафтасиян дар байни 2 рӯз 12 мошин рафт. илтимос мекунем аз шумо. ина кай созон сафаро ина муҳоҷирои тоҷик ҳама касони намиҷада ховай нигах дар рӯи замино хова. Занакҳо дар рӯи замин. Ба худо як илак интернета полни паҳм шавад. ин Тоҷикистон гап мезанӣ мегам бори Тоҷикистон мендозам. Ман намедонам ки чӣ мақсад дорам. Оли мерем мошинишона нишонат мед. ина мошинишон. Не мошини чи Тоҷикистон а. Пасоси Тоҷикистон. Ба худо ягон та фикри тоҷика намекунам.